диққат ба наздикӣ ҷадидтарин филми шаҳриёр ва сино. Не Шаҳноз, ман туро дӯст дошта наметавонам. дарду ҷудоӣ. ман то вай сагбачаро накушам, Шаҳноза аз они ман намешавад. мефаҳмӣ ту ҳамин? ранҷу азоб. барои ҷарроҳӣ кардан маблағ лозим аст. ба кадом роҳе бошад ман розиам. кай ҷарроҳӣ мекунед? касоне ки Шаҳнозаро аз ман мегирад, сазояшан ҳамин аст. чӣ? қиссаҳои ғамгину нангин. чунки имрӯз як рафиқаш аз дунё гузашт. апаҷон, акам рафт, модарам рафт, танҳо мондам. дада, ман ҷавоби вайро додам. дурии фарзанд. беморро аз даст додем. кадом падар мехоҳад ки писар ба ин аҳвол бошад? падари ман. дада, медонед чӣ ман аз зиндагӣ безор шудам. суман, ту чӣ гуфтанӣ? чӣ модарам? акрам, ин ҳама дар филми ҳой бачата бубин имрӯз ба чӣ аҳволае ана дар сари гӯрак бо нолаю фарёдае ҳой буди дар барун будун гули шукуфтае ана аз рафтанакот оча шудум пажмурдае. ҳаёти тав. интизор шавед. телефонҳои боварӣ 917 99 99 39